Бинандагони азиз, ассалому алайкум. Барномаи иттилоотии Хабар 24-ро манзуратон мекардам. Имрӯз чоршанбе, 20 майи соли 2020. Дар студия бо шумо Луқмон Ҷӯраев. Инак имрӯз дар барнома тамошо кунед. Кӯмаки ширкати кӯҳи саноатии Тоҷикистону Чин ба маблағи 1,5 миллион доллар ба Тоҷикистон. Ошкори худсарона боло бурдани арзиши дорувориҳо. Садаме, ки дар ҳудуди ноҳияи Спитамен рух дод, боиси марги се нафар ва ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштани чор нафари дигар гардид. Оғози парвандаи ҷиноятӣ нисбати се нафар занон барои муноқиша бо ҳамсоя. Дубора авҷ гирифтани бемории коронавирус дар Чин. Бинандагони азиз, дар бораи ин ва дигар хабарҳо бароятон маълумоти мухтасар хоҳем дод. Бо иқдоми Пешвои миллат, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 23 май Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон эълон гардидааст ва аз соли 1998 то инҷониб дар кишвар ин рӯз ҳамасола Рӯзи ҷавонон ҷашн гирифта мешавад. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба аёдати ҷавонони имконияташон маҳдуд Нодирова Фотима ва Нодирова Зуҳро, сокини ҷамоати шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчо ташриф овард. Зимни аёдат қайд кард, ки ҷавонони маъюб шахси яккаву танҳо набуда, онҳо зери таваҷҷӯҳи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, ҳамеша ба ҳаёту фаъолияти онҳо ғамхорӣ зоҳир карда мешавад. Зеро ҷавонон ояндаи миллат ва қувваи бузурги пешбарандаи ҷомеа мебошанд. Аз ҷониби роҳбари вилоят ин ҷавондухтарон Фотима ва Зуҳро бо Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон муборакбод карда шуда, тӯҳфаҳо ва маводи озуқаворӣ дастрас карда шуд. Дар ҷавоб хоҳарон арзу сипоси худро ба таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён доштанд. Дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд иттилоъ медиҳад. Бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. Ширкати кӯҳи саноатии Тоҷикистону Чин ба маблағи 1,5 миллион доллар ба Тоҷикистон кӯмак кард. Кӯмак аз маводу восита ва лавозимоти гуногуни зарурии тиббӣ иборат аст. Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ширкати кӯҳи саноатии Тоҷикистону Чин барои мубориза бо паҳншавии сироятии коронавирус ба ҳукумати Тоҷикистон кӯмаки башардӯстона расонид, ки маблағи умумии он 1,5 миллион долларро ташкил медиҳад. Кӯмак аз 50 дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, 220 ҳазор ниқобҳои яккаратаи тиббӣ, 500 тепловизор, 10 000 либосҳои тиббии муҳофизатӣ, 1000 айнакҳои муҳофизатӣ, 14 000 бастаи калони ҳабҳои гидроксихлорохин сулфат ва дигар воситаҳои муҳофизатӣ ба маблағи умумии 14 миллион сомонӣ иборат аст. Ҳамаи воситаҳо ба ихтиёри ҳукумати Тоҷикистон ва ҳукумати вилояти Суғд баҳри тақвияти мубориза бо пандемияи коронавирус супорида мешавад. Дар ин бора оҷонсии иттилоотии Азия Плюс хабар додааст. Бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. Ҳавопаймои ширкати Тоҷик Эйр субҳи имрӯз 213 нафар ҳамватанони хориҷшуда, инчунин 28 ҷасади шаҳрвандон бо сабабҳои гуногун дар Русия ҳалокшударо аз Москав ба Душанбе овард. Таври Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурӣ хабар медиҳад, 213 шаҳрванди Тоҷикистон дар марказҳои нигаҳдории муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ қарор доштанд. Бо ин парвоз инчунин маводи доруворӣ ва муҳофизатӣ бо шумули доруҳои зиддивирусӣ, ниқобҳои тиббӣ, дастпӯшакҳо ва айнакҳои тиббӣ аз ҳисоби ҳамватанони саховатпешаи муқимии Русия ба Тоҷикистон таҳвил дода шуд. Гуфта мешавад, дар ин росто тасмим гирифта шудааст, ки нақшаи тадриҷан ва марҳила ба марҳила бо роҳҳои ҳавоӣ ва заминӣ ба ватан баргардонидани шаҳрвандоне, ки ба иллати ҳамгироии COVID-19 дар хориҷӣ дармондаанд, амалӣ гардад. Дар ин бора оҷонсии иттилоотии Азия Плюс хабар додааст. Бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. Дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ маълум карда шуд, ки фурӯшандаи дорухона худсарона арзиши маводҳои дорувориро боло бурдааст. Ҳамзамон ошкор ва мусодираи чанд номгӯи маводҳои дорувории муҳлати истифодабариашон гузашта аз рафҳои фурӯши дорухона гирифта шуд. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкасбонамон. Дар натиҷаи гузаронидани чорабинии оперативӣ ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд, ки дар дорухонаи филиали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ковафарми шаҳри Бохтар аз тарафи фурӯшанда Ҳусейнов Насим Миралиевич, сокини шаҳри Левакан, ҷамоати деҳоти Гулистон, деҳаи Боҳтуробод, бо мақсади ҳарчи бештар ба даст даровардани фоида бевиҷдонона новобаста аз таъсири манфии пандемияи коронавирус COVID-19 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон арзиши дорувориҳоро ба таври сунъӣ баланд бардошта, дорувориҳои азитромитсин, левофлоксацин, маҳлули Рингер Солофарм, маҳлули спиртӣ, ниқобҳои яккарата ва дастпӯшакҳоро ба харидор бидуни додани расиди мошинаи хотираи фиксалии андоз бо арзиши се-чор маротиба гаронтар назар ба арзиши воқеии бозорӣ ба фурӯш баровард. Дар ин замина бо мақсади ошкори ҳолатҳои ба ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намудан, истеҳсол ва ба муомилот баровардани дорувории бесифат, қалбакӣ ва ба талаботҳои стандартӣ муқарраршуда ҷавобгӯӣ намуда, дорувории муҳлати истифодаашон гузашта аз тарафи кормандони Раёсати Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо ҷалби мутахассисони Сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вилояти Хатлон доруворӣ дар дорухонаи филиали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ковафарми шаҳри Бохтар ҷой дошта аз назар гузаронида шуд ва муайян карда шуд, ки дар дорухона дорувориҳои муҳлаташон гузашта аз ҷумла картосерин, аспирин, пандимон муҳлати истифодабарияшон то моҳи июни соли 2019, спирт, шарбати амтаом муҳлати истифодабарияшон то моҳи декабри соли 2019, бромокс муҳлати истифодабарияш то моҳи декабри соли 2017, ампитсилин муҳлати истифодабарияшон то моҳи декабри соли 2019 ва дигар дорувориҳо, ки муҳлати истифодабарияшон гузаштааст, ба фурӯш бароварда шуда нигоҳ дошта мешаванд. Санҷиши нақшавӣ дар ин самт дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон идома дорад. Бо мақсади сари вақт таъмин намудани муроҷиати шаҳрвандон доир ба масоили вобаста пешгирӣ аз паҳншавии коронавируси COVID-19 дар назди Раёсати тандурустии вилоят, ситоди шаҳри оид ба пешгирии паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 ва тамоми марказҳои саломатии шаҳри Хуҷанд телефонҳои боварӣ амал мекунад. Шаҳрвандон дар сурати ба миён омадани зарурат доир ба маслиҳат, ташхис, бистаригардонӣ ва ғайраҳо ба телефонҳои зарурӣ муроҷиат карда метавонанд. Телефони кӯтоҳи 211 маркази тамос шабонарӯз фаъол буда, шаҳрвандон метавонанд доир ба мушкилоти саломатӣ занг зада машварат пурсанд. Ғайр аз ин, аз ҷониби ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирии паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 дар 40 ҳавзаи интихоботӣ бо ҷалби табибон ва ҷавонону фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ марказҳои иртиботӣ таъсис шудааст, ки шаҳрвандон метавонанд доир ба вазъи саломатии худ муроҷиат намоянд. Дар ин бора хадамоти матбуоти раиси шаҳри Хуҷанд маълумот додааст. Барномаро идома медиҳем. Имрӯзҳо ба хотири пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус COVID-19, таъмини солимии сокинон ва беҳбуд бахшидан ба фазои экологӣ дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд корҳои тамизгардонӣ пурзӯр гардонида шуданд. Ин тадбирҳо то анҷом ёфтани паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар тамоми шаҳр идома хоҳад ёфт. Корҳои безараргардонӣ асосан шабона бо ҷалби кормандони воҳидҳои махсуси хадамоти оташнишонӣ, шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании шаҳр, маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ ва дигар сохторҳои шаҳрӣ бо сафарбаркунии мошинҳои махсус ва дастгоҳҳои безараргардонӣ нахуст дар ҷойҳои ҷамъшавии одамон, кӯчаву хиёбон, мавзеъҳои фароғатӣ, истгоҳҳои нақлиётӣ, бозорҳо, хосатан дар ҳудуди кӯчаҳои Исмоили Сомонӣ, Камоли Хуҷандӣ, Гагарин, Сирдарё, Раҳимҷалил, Рифъат Ҳоҷиев, Аминҷон Расулов, Шарқ, Фирдавсӣ, Саидвалиев, Истиқлол ва якчанд микроноҳияҳо роҳандозӣ гардиданд. Ҳамарӯза дар маҳаллаву корхона ва муассисаҳои ҳудуди шаҳр бо мақсади амалӣ намудани чораҳои зиддиэпидемикӣ ҷиҳати пешгирии интиқол ва пайдоиши сироятии коронавирус корҳои фаҳмонидиҳӣ миёни шаҳрвандон ба роҳ монда мешавад. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ҳамзамон шаҳрвандонро даъват мекунад, ки бо мақсади пешгирӣ аз бемории коронавирус талаботи қоидаҳои беҳдоштиро пурра риоя намоянд, худ ва атрофиёнро эҳтиёт намуда безарурат ба кӯча набароянд. Дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд иттилоъ медиҳад. Новобаста аз гузаронидани корҳои ташвиқотию фаҳмонидадиҳӣ таи рӯзҳои охир бар асари содир шудани як садамаи роҳу нақлиётӣ дар километри 279 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар ҳудуди ноҳияи Спитамен 3 нафар ба ҳалокат расида, 4 нафари ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштанд. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкасбонамон аз дафтари матбуоти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд подполковники милитсия Раҳимзода Карим Раҳим. Дар давраи 4 моҳу 15 рӯзи сипаригаштаи соли 2020 дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят 79 адад садамаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он 48 нафар ҷон бохта, 81 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. Теъдоди садамаҳо нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 ду адад кам гашта бошад ҳам, мутаассифона сафи ҳалокшудагон 15 нафар зиёд гаштааст, вале сафи ҷароҳатбардоштагон бошад 13 нафар кам гаштаанд. Ҳарчанд оиди суръатафзоии ронандагон аз тарафи масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ борҳо гузоришҳо омода намуда тариқи васоити ахбори омма ба самъи аҳолӣ расонида шавад ҳам, мутаассифона боз 58 фисади садамаҳои нақлиётӣ бо ҷурми чунин намуди қоидавайронкуниҳо ба қайд гирифта шуданд. Масалан, санаи 4 майи соли 2020 тахминан соатҳои 10:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Опел Вектра рақами қайди давлатии TG 63 ДКЕ 02 Азизов Умарқул Нозимович, истиқоматкунандаи шаҳраки Гулистони ноҳияи Зафаробод, ҳангоми ҳаракат дар километри 279 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар ҳудуди ноҳияи Спитамен аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муайян кардашуда, бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста, ба муқобили самти ҳаракати роҳ баромада, ба воситаи нақлиёти тамғаи Опел Астра рақами қайди давлатии TG 7217 ВН 02 таҳти идораи ронанда Ашуров Камолиддин Султонович, истиқоматкунандаи деҳаи Басмандаи ноҳияи Деваштич бархӯрдааст. Дар натиҷа мусофирони воситаи нақлиёти тамғаи Опел Вектра Азимов Субҳонқул Низомович ва Шарипова Ибодат Муқаддасовна, ҳарду истиқоматкунандагони шаҳраки Гулистони ноҳияи Зафаробод, ва мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Опел Астра рақами қайди давлатиаш 7217 ВН 02 Нуров Шукур, истиқоматкунандаи деҳаи Басмандаи ноҳияи Деваштич, аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, ронандагони воситаи нақлиёти зикргардида Азизов Умарқул ва Ашуров Камолиддин ва мусофирони воситаи нақлиёти Опел Вектра рақами қайди давлатии TG 63 да КЕ 02 Кӯчаков Илҳом Ҳабибуллоевич ва Кӯчакова Солия Муқаддасовна, ҳарду ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта, дар шӯъбаи ҷарроҳӣ ва эҳёи беморхонаи марказии ноҳияи Спитамен бистарӣ гардиданд. Оиди ҳодисаи мазкур аз тарафи шӯъбаи тафтишотии Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд маводҳои аввалин дараҷа ба расмият дароварда шуда, барои аниқ намудани сабаб ва шароити ба онҳо мусоидаткунанда тафтишоти пешакӣ идома дорад. Худ қазоват намоед, агар чунин ронандагон бар ивази сарфа намудани чанд дақиқа вақти худ талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро сарфи назар наменамуданд, ҳаёти чандин нафарон аз марг наҷот ёфта, чандин нафарони дигар бо ҷароҳатҳои гуногун ба беморхонаҳо бистарӣ намегардиданд. Аз ин лиҳоз роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд аз ҳамаи иштирокчиёни ҳаракати роҳ, махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёт, эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки аз мисоли дар боло овардашуда хулосаи зарурӣ бароварда, ҳангоми нишастан сари чамбараки воситаи нақлиёт доимо бо диққату эҳтиёткор бошанд, зеро риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ гарави саломатӣ ва бехатарии ҳар як шаҳрванд мебошад. Боқӣ ба ҳамаи ронандагон роҳи сафеду бехатар орзу менамоем. Барномаро идома медиҳем. Мутахассисони воҳидҳои ҳифзи радиатсионии, кимиёвӣ ва биологии пойгоҳи низомии 201-уми Русия дар Тоҷикистон дар иншооти воқеъ дар шаҳракҳои ҳарбии Душанбе ва Бохтар корҳои безараргардонӣ гузарониданд. Бо мошину дастгоҳ ва таҷҳизотҳои махсуси пойгоҳ беш аз 20 километр роҳҳо ва зиёда аз 300 иншоот безарар гардонида шуданд. Тавре дар сомонаи расмии Вазорати мудофиаи Русия хабар дода мешавад, қабати дурушти роҳҳо, намӣ, фасади биноҳо, майдонҳои бозии кӯдакон, иншооти машқгоҳҳои лоҳуру самбулӣ, пастгоҳҳои назоратӣ, даромадгоҳҳои истиқоматгоҳҳои сарбозон ва манзилҳои истиқоматӣ тамизу поккорӣ шуданд. Мегузарем ба хабарҳои хориҷи кишвар. Дар матбуоти ғарбӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ бори дигар мавҷи коронавирусро дар Чин паҳн карданд. Доир ба ин ва дигар хабарҳои хориҷи кишвар аз навори барнома ошно кардед. Ҳавопаймои бритониёи EasyJet ба ҳамлаи ҷиддии ҳакерҳо дучор шуд. Роҳбарият гуфт, ки ҳамлагарон ба маълумот дар бораи 9 миллион муштарӣ дастрас пайдо карданд. Дар дасти ҳакерҳо суроғаҳои поштаи электронӣ ва таърихи сафар, инчунин маълумоти беш аз 2000 кортҳои кредитӣ мавҷуд аст. Ширкат таъкид мекунад, ки замоне ки ҳак ошкор шуд, дастрасӣ фавран баста ва ҳеҷ далеле дар бораи маълумоти дуздидашуда бо мақсади ҷиноӣ истифода намешавад. Бо вуҷуди ин, ширкат дар бораи ин ҳодиса ба муштариёне, ки маълумоти онҳо дуздида шудаанд, хабар дод ва ба онҳо маслиҳат дод, ки чӣ кор кунад. Ин ширкат фавран хадамоти инкишофии Бритониёро, ки масъули амнияти иттилоотӣ дар бораи ҳодиса аст, хабардор кард. Дар матбуоти ғарбӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ бори дигар мавҷи коронавирусро дар Чин пахш карданд. Ин аст он чизе, ки агентии бонуфузи Блумберг дар паёме менависад, ки тақрибан 108 миллион нафар дар шимолу шарқи Чин пас аз афзоиши шумории сироятёфтии коронавирус кишварро дар кӯшиши ба ҳолати оддӣ баргардонидани карантин эълон карданд. Дар музофоти Ҷилин ва қисмати Ҳейлонгҷианг карантин дар ҳақиқат дубора ворид карда шуд. Ба сокинон иҷозат дода намешавад, ки маҳалҳои худро тарк кунанд. Дар мағозаи хӯрокворӣ як нафар аз аъзои оила ва танҳо дар 2 рӯз барои харид меравад. Ҳаракати автобусҳо бекор карда шуданд, таксиҳо фаъолияти худро қатъ карданд. Тақрибан 500 мутахассисони пешбари Вазорати тандурустӣ ба шаҳри Ҷилин фиристода мешаванд. Шумораи ҳолатҳое, ки пас аз ин муайян карда шудаанд, меафзояд. Аз 7 то 16 май дар ин вилоят 32 нафар мубтало шудаанд, ки 18 нафари онҳо дар музофоти Шулан буданд. Мо ҳама тамосҳои одамони беморро пайгирӣ кардем, аз ҷумла 938 нафари наздик ба 1185 нафар шахсони дуюмдараҷа, мегӯяд Ян Лимин, ҷонишини губернатори музофоти Ҷилин. Аз ҳисоби пандемияи коронавирус фурӯши мошинҳо дар кишварҳои Иттиҳоди Аврупо дар моҳи апрел нисбат ба соли гузашта ба андозаи рекордии 76,3% кам шуд. Ассотсиатсияи истеҳсолкунандагони автомобилҳои аврупоӣ хабар дод, ки ин тарки он аз ҳама муҳим аст. Дар Италия талабот 97,6%, дар Испания 96,5% кам шудааст ва ду бозори асосии минтақа Фаронса ва Олмон мутаносибан 88,8% ва 61,1% коҳиш ёфтааст. Дар маҷмӯъ дар як моҳ каме бештар аз 270 ҳазор мошинҳои нав дар Аврупо фурӯхта шудаанд, ҳол он ки дар моҳи апрели соли гузашта тақрибан 1,14 миллион. Ассотсиатсияи фурӯшандагони мошинҳои Русия қайд мекунанд, ки имсол бозори мошинҳои Русия нисбат ба соли гузашта 43% коҳиш хоҳад ёфт. Ҳамчун президенти Иёлоти Муттаҳида ман бояд ба шумо хабар диҳам, ки агар Созмони Умумиҷаҳонии тандурустӣ дар давоми 30 рӯз беҳбудии назаррасро кафолат надиҳад, ман таваққуфи маблағгузории Созмони Умумиҷаҳонии тандурустиро аз ҷониби Иёлоти Муттаҳида муваққатан боздошт мекунам ва узвияти моро бознигарӣ мекунам, гуфт Доналд Трамп. Дар 3 саҳифа тавассути Твиттераш президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба роҳбари Созмони Умумиҷаҳонии тандурустӣ як ултиматуми сахтро пешниҳод кард. Саҳми Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 15% буҷаи созмонро ташкил медиҳад. Трамп роҳбари Созмони Умумиҷаҳонии тандурустиро дар бетарафӣ ва вобастагӣ аз Чин айбдор мекунад. Пекин ба гуфтаи вай кӯшиш мекард, ки пандемияро пинҳон кунад. Ҳеҷ далеле вуҷуд надорад, аммо Конгресс аллакай таҳримҳоро омода мекунад. Онҳо ваъда доданд, ки ба нома ба Созмони Умумиҷаҳонии тандурустӣ ҷавоб медиҳанд. Дар ҳамин ҳол кишварҳои узви ин созмон қарори муштарак қабул карданд. Дар ҳамин ҳол рӯзноманигорон менависанд, вазъ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо коронавирус дар муқоиса бо гузариши омори расмӣ метавонад бадтар бошад. Вазъияти махсусан вазнин дар хонаҳои пиронсолон. Ҳоло маълумотҳо меоянд, ки дар баъзе иёлотҳо аксари марг дар моҳҳои охир ба қайд гирифта шудаанд. Дар ҳар сурат сатҳи фавт дар Москав назар ба Лондон ё Ню-Йорк якчанд маротиба кам аст ва ин далел зоҳиран матбуоти ғарбро ба ташвиш меорад. Дар Диссени Олмон дар иёлоти Саксонияи поён бо фармони мақомот дар як корхонаи азиме, ки маҳсулоти гӯштӣ истеҳсол мекунанд, қатъ карда шуд. Дар он ҷо беш аз 90 корманд сироят ёфтаанд. Чанд рӯз қабл дар Косфелд, иёлоти Рейн-Вестфалияи Шимолӣ, чораҳои бартараф кардани карантини комилан баста буданд. Дар он ҷо ҳамчунин дар корхонаи коркарди гӯшт беш аз 150 интиқолдиҳандаи вирус ошкор шуда, тақрибан даҳҳо нафар дар беморхонаҳо бистарӣ шуданд. Хабар дода мешавад, ки дар Берлин як кумитаи ҳукумати оид ба коронавирус барои муҳокимаи вазъ дар соҳаи саноат даъват мешавад. Дар бораи пешниҳоди Вазорати меҳнати Олмон, ки манъ кардани бештари шартномаҳои кориро барои чунин корхонаҳо медонанд, маълум аст. Бисёре аз коргарони заводҳо ҳам дар Косфелд ва ҳам дар Диссен аз Руминия ва Булғористон омаданд ва аксар вақт дар шароити танг зиндагӣ мекунанд. Вазъият ба ин монанд ба вуқӯъ омадааст ва инчунин тавре ки интизор меравад, шароити номусоид дар маркази ҷойгиркунии гурезаҳо дар наздикии Бонн. Он ҷо 70 муҳоҷир сироят ёфта, ҳамагӣ 300 нафар сокинони ин муассиса барои ташхиси вирус интиқол ёфтанд. Ҳама сироятшудагон дар алоҳидагӣ ҷойгир карда шуданд. Санаи 17 майи соли ҷорӣ тахминан соати 15 дақиқа як нафар истифодабарандаи шабакаи иҷтимоии Фейсбук шаҳрванд Бозорова Хадича бо ирсоли се навор, ки дар онҳо ҳолати аз ҷониби ҳамсоягонаш мавриди латукӯб ва дашному ҳақорат қарор гирифтанаш инъикос ёфтааст, хабар дода, барои ин амали ҳамсоягонаш аз мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи пойтахт кӯмак хост. Дар натиҷаи муроҷиат ва наворҳои мазкур аз ҷониби масъулини Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе оид ба қабули муроҷиатҳои электронии шаҳрванди тариқи интернет мавриди омӯзиш қарор дода шуда, ҷиҳати баррасии фаврии кормандони милитсияи пойтахт бо гузашти ҳамагӣ 20 дақиқа ба ҷои ҳодиса сафарбар карда шуданд. Наворе ки аз маркази матбуоти Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастрасии мо гаштааст, ин лаҳза манзуратон мегардонем. Натарс, бача, натарс, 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 натарс. Натарс, бача, натарс, дару. Кӯдакон бозӣ кард, кӯдакон. Кӯдакон бозӣ кард, кӯдакон. Кӯдакон бозӣ кард, кӯдакон. Бечора кӯдакон бозӣ кард. Ҳозир карантин, ҳозир карантин. Ҳозир карантин, ино бозӣ мекунанд дар ин хона ба. Ино карантин ба ҳама халал. Ҳозир хона карантин. Шумо карантин намефаҳмед. Карантин, карантин. Дари ман шумо задастед. Бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое, ки то ин дам манзуратон гардонидем. Дар ҳамин ҷо то рӯзи дигар бо ҳар яке шумо худоҳофизӣ мекунем. Хартан сеҳату хона обод бошед.